намояндаи расмии судҳо оид ба ҳамкорӣ бо воситаҳои ахбори омма раиси суд ё шахсе мебошад, ки аз ҷониби ӯ ваколатдор карда шудааст. нисбат ба амалӣ ё беамалии шахсони мансабдоре, ки ҳуқуқи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳоро вайрон мекунад, бо тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон шикоят кардан мумкин аст. моддаи 21 ва 22 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо. аз талаботи моддаи 21 ва 22 қонуни мазкур бармеояд, ки ҳар як суд, яъне ки дар ҳар як суд бояд намояндаи расмии суд оид ба ҳамкорӣ бо воситаи ахбори омма вуҷуд дошта бошад. тибқи қонун бармеояд, ки ягона шахсе ки дар аввал метавонад чунин вазифаро гирад, чунин намояндагиро гирад, ба ӯҳда дошта бошад ва ин маҷбурӣ ҳаст, ин раиси суд мебошад. вале ки агар ӯ аз серкорӣ ё ин ки ин ваколатро ба каси дигар агар вогузор карда бошад, дигар корманди ҳамин суд метавонад ки ҳамчун намояндаи расмии суд оид ба ҳамкорӣ ба воситаи ахбори омма фаъолият кунад. барои муайян кардани он ки намояндаи расмии суд кӣ ҳаст, бояд ҳатман якум ба худи раиси суд муроҷиат кард, то ин ки дарёфт карда шавад, ки намоянда кӣ ҳаст ва суолҳо ба таври шифоҳӣ мумкин аст додан, ба таври хатӣ мумкин аст ба чунин намоянда оид ба фаъолияти суд, оид ба ягон парванда, моҳияти парванда, рафти парванда ва дигар маълумотҳое ки ба шумо лозим аст, ба ҳамин намоянда бояд пешниҳод кард. яъне ки тибқи талаботи моддаи 21 дар суд ҳатман бояд намояндаи расмӣ оид ба ҳамкорӣ бо воситаи ахбори омма вуҷуд дошта бошад. ин масъалаи яке аз проблемаҳои мубрами рӯз барои журналистони тоҷикро аз байн бояд бардорад, агар аз тарафи судҳо ин қонун риоя карда шавад, яъне ки дастрасӣ ба маълумот оиди фаъолияти судҳо вобаста ба ягон парвандаи мушаххас. чиқаре ки мо медонем, занг задан ба суд, гирифтани маълумот бениҳоят душвор аст. ягон хеле чунин ҳодисаҳо кам ҳастанд, ки судҳо бо ташаббуси худ ё ин ки бе нигоҳ кардан ба боло ба намояндаи воситаи ахбори омма оид ягон парванда маълумот пешниҳод кунанд. тибқи талаботи моддаи 22 агар шумо аз амал ё ин ки беамалӣ чунин намояндаи расмии суд розӣ набошед, метавонед ки тибқи муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аз болои он шикоят кунед. ин чӣ маъно дорад? амал, агар аз амал шумо норизо бошед, ин маънои онро дорад, ки агар аз маълумоти додашудаи онҳо шумо норизо бошед, бинобар нопурра, носаҳеҳ будани он, ё ин ки баръало дурӯғ будани он, ё ин ки кашол кардани додани ҷавоб дар муддати хело ҳам тӯлонӣ ба ҳисоб мешавад. беамалӣ ин аз худи мафҳум муайян аст, маълум аст, яъне ки беитиноӣ зоҳир кардан, ба саволҳои шумо ҷавоб надодан, ба дархостҳои шумо умуман посух надодан дар муҳлатҳои муайян карда шуда. мисол муҳлати оддитарини баррасии муроҷиат ин 15 рӯз мебошад. шумо метавонед муроҷиат кунед тибқи муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон. ин чӣ маъно дорад? яъне ки шумо метавонед ба агар ин намояндаи расмии суд раиси суд набошад, раиси суди ҳамон маҳалла ё ки ҳамон суд, шумо метавонед ба раиси суд муроҷиат кунед, ё ин ки ба раиси суди вилоятӣ, ё ин ки ба раиси суди олӣ, яъне ки ба суди зинаи болоӣ, ё ин ки бевосита метавонед ки ба прокуратураи маҳал ё ин ки ба прокуратураи генералӣ оиди вайрон кардани қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо, ё ин ки дар бораи дастрасӣ ба иттилоот, чунин қонун низ мавҷуд аст, муроҷиат кунед. яъне ки шикоят аз амал ва беамалии намояндаи расмии судҳо мумкин аст ки пешниҳод карда шавад. дӯстони азиз, ин буд барномаи тафсир. бо шумо ман ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров будам. аз шумо хоҳиш карда мешавад, ки ба барномаи мо лайк ва ягон комментария нависед.
تا اینکه درباره حقوق و منفعت‌های خود هرچند بیشتر شهروندان ما آگاه باشند.